ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дорон ТЖ. дар навори имрӯза мошинои фурӯшӣ бо нархи арзон аз шаҳри ноҳия Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мекунем. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед, видеора то охир тамошо кунед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка биҷиқен. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. ҳазор раҳмати калон барои дастгириятон. якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли бароришаш 2006, абъём мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Конибодон. 1 сола документ дорад. 4 моҳи дига тонировка. мошин состояниш 100% аст. задагӣ пусидагӣ надорад, мега соҳибуш. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 30,000 сомон, ба рубл 236,000 рубл мешавад. бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред, фикротона дар комментария бинависед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави мошинои фурӯшӣ дорем. касе дар канали мо меҳмон аст, ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Astra G, соли бароришаш 98 сол, абъём мотор 1.6, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола документ дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% аст. ягон дард надорад. нархаш 28,000 сомон, ба рубл 220,000 рубл мешавад. бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz, соли бароришаш 99 сол, абъём мотор 1.4, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Рашт. мошин состояниш 100% аст. ягон дард надорад. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархаш 20,000 сомон, ба рубл 157,000 рубл мешавад. бо савдо карда мешавад. мошина срочно фурӯхта мешавад. мега агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ Opel Zafira, соли бароришаш 2006, абъём мотор 1.8, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 1 сола документ дорад. состояни мошин 100% аст. ягон дард надорад. задагӣ пусидагӣ надорад. нархаш 62,000 сомон, ба рубл 492,000 рубл мешавад. бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Daewoo Leganze,
соли бароришаш 97 сол, объем мотор 1.8, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. документаша нав кардагӣ мега. состояниш 100% аст. ягон дард надорад мега соҳибаш. мошина срочно фурӯхта мешавад. сум дар кора мега, ба ҳамин хотир мефурӯша. нархаш 17,500 сомон. ба рубл 139,000 рубл мешавад. бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. шашум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110, соли бароришаш 2001, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. документош 5 моҳи дига. состояниш 100% аст мега соҳибаш. нархаш 14,000 сомон. ба рубл 111,000 рубл мешавад. соҳибаш мега харидори конкрет набоша мега, бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Toyota Camry, соли бароришаш 2008, объем мотор 2.4, сӯзишворияш бензини холӣ, коробка передач автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин американка мега. состояниш 100% аст. ягон дард надорад мега. документош битшидагай. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 90,000 сомон. ба рубл 715,000 рубл мешавад. бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Audi C, соли бароришаш 2004, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. яксола документ дорад. мошин состояниш 100% аст. ягон дард надорад. задагӣ пусидагӣ надорад мега соҳибаш. срочно фурӯхта мешавад мошина. нархаш 59,000 сомон. ба рубл 465,000 рубл мешавад. бо савдо карда мешавад мега соҳибаш. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо савдо кунед.